барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон. Патентам то моҳи май буд. Январда омадам то ҳамин вақти баромадаатона шумо пули патент пардохт кардагӣ бошен. Як бор ҷои шиноснома ва раводид барен дар онҷа. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. мавзӯи нав пешкаши шумо мегардонем. Дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. Касое ки такси граница дар кор боша, Саид граница ширкати боваринок ва нархи дастрас қатӣ марамат номерои WhatsApp-ш мебурад, бинависонеша қатиш суҳбат кунед ва ҷоатона брон кунед ки ширкат одамаш бисёрай, барое ки нархш арзонае, хизматрасонӣ хуб дорад. Граница бо нархи арзон. Виза танҳо бо гаравпурӣ. Шарти нави Амрико барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон. Департаменти давлатӣ ё вазорати корҳои хориҷии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико эълон кард, ки шурӯъ карда аз 21 январ аризаи шаҳрвандони Тоҷикистонро барои дарёфти раводиди сафар ба Амрико бо шарти супурдани гаравпурӣ қабул мекунад. Онҳое ки бо ҳадафи меҳмонӣ ё сайёҳӣ тасмими сафар ба Амрикоро доранд, бояд аз $5000 то $15000 гаравпурӣ гузаронанд. Дар қарори департаменти давлатӣ гуфта мешавад, ки ҳаҷми маблағ барои ҳар як шаҳрванд ҳангоми суҳбат дар консулгарӣ муайян карда мешавад. Ин қарор рӯзи 6 январ содир шудааст, ки 38 кишвари ҷаҳон шомили он мешаванд: Тоҷикистон аз ҷумла, Қирғизистон ва Туркманистон. Шаҳрвандони ин кишварҳо дар ин баробар бояд санад ё формаи I-352 замонати муҳоҷиратӣ имзо кунанд. Яъне онҳое ки раводидро дастрас мекунанд аз тариқи фурудгоҳи шаҳри Ню-Йорк ва Вашингтон бояд вориди Амрико шаванд. ҳар як нафаре ки ба визаи сайёҳӣ ё ки меҳмонӣ барои сафар кардан ба Амрико гирифтан мехоҳад, вақте ки шумо мерем ба сафорати Амрико дар шаҳри Душанбе муроҷиат мекунед, барои ҳар як шаҳрванде ки сафар мекунад ба он ҷо бо дастрас кардани визаи сайёҳӣ, мақсад бояд шумо гаравпулӣ супорен дар ҳамон консулгарӣ ба миқдори $5 то $15000. ин маблаға ҳамон коркунои консулгарӣ худшон муайян мекунанд, ки кадом нафар $5000 пардохт мекунад, ё кадом нафар $10000, ё кадом нафари дигар $15000. ин аллакай гуфта мешавад, ки аз рӯзи 21 январ қувваи қонунии худша пайдо мекунад ва махсус дар ин рӯйхати 38 давлат шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон низ ворид шудагӣ ҳастанд. бародарони азиз ва гиромиқадр, ин буд як информатсияи нав барои ба Амрико сафар кардан ба воситаи визаи сайёҳӣ. Комментарияҳои шуморо хонда ба саволотон ҷавоб мегардонем. кадом нафаре ки мехоҳад дар шаҳри Москва пеши стоматологи тоҷик бурава, рақамҳои телефонаш мебурад, зангаш бизанед. духтури дандон бо таҷрибаи хубай ва ҳама намуди бемориҳои дандона худо хоҳад проблемаша ҳал мекунам. Самадов нависонда. Салому алайкум ака. Ман официально кор мекунам. ҳама документом 100%. метавонам Тоҷикистон рафта омада 15 рӯза. илтимос ҷавоб диҳед. пешакӣ раҳмати калон. ҳама чизотон официални 100% боша. бале, шумо метавонед ки бо дилхоҳ вақте ки мехоҳед абрадан ба Русия сафар бикунед. як нафари дигар нависондай. Ассалому алайкум бародар Сорбонҷон. патентам то моҳи май буд. январда омадам, то омаданма супоридагиам. без проблем омадам. паспорти нав кадом февралда бурам. патент карда метавонам? илтимос ҷавоб жду. пешакӣ раҳмат. сабаби анами паспорти нав кардантона дар фурудгоҳ вақте ки мепурсанд ва шумо аниқ дуруст ҳамира фаҳмонда бутонед ва иҷозати вориди Россия дар омадан битиҳам ба шумо, бале бародар азиз, боз метавонед ки ба мақсад патент карда кору фаъолият кунед. мақсад анами иваз кардани паспорт метавонад ки шуморо допрос кунанд ва сабабоша бупурсанд. як нафари дигар нависондай. салом акаи Сорбон. ман моҳи январда 2026 Тоҷикистон омадам. патент ва моҳи июн бо рава Москва патент анулир ва чидагӣ бо патент гирифта наметавонам. раҳмат акаи Сорбон. агар ки то ҳамин вақти баромадаатона шумо пули патент пардохт кардагӣ бошен, не ягон чи мушкилӣ намешавад барои аз нав рафта патент гирифтанатон. Муҳаммадулло нависондай. ака ман ай Москва моҳи октябр омадам. 2 моҳ истодам, рафтам ай Москва гардондам.
ягон проблема надорам, документалӣ кор мекардам, метавонам боз равам. Бисёр ҳолатҳое мешавад ки баъзан нафарҳоро бе ягон сабаб мегардонанд ва аҳдофи дигар ки ҳамин чиза попитка мекунанд иҷозатшон медиҳанд. Ва боз барои дилпир будани худтон, барои аниқ дақиқ кардан ки ягон проблема мабодо оидан карда бошед вақтҳои пеш, як бор ҷои шиноснома ва раводид биред дар онҷа аниқ ва дақиқ мекунанд, паспортро мегиранд ва месанҷанд ҳамаша. Алиев нависонда: салому алайкум акаи Сормон. Ман патент кардагӣ будам, трудовой договор кардагӣ будем, лекин маҳкам нокарда омадам. Трудовой договорма биём патент кардан метавонам. Бале, вай муҳлат дорам, муҳлатиш худаш ба охир мерасад. Асос ки ҳамин вақти баромадан иҷа як гапаки патент анулирова чидагӣ набошад. Ба хотири патент анулирова чидагӣ боша агар вақте шумо боз метавонед ки сафар кунед, вориди Россия шавед, дар ин ҳолат дигар патент гирифта наметавонед то 1 сол. Артём нависонда: бародаро ҳам 27 омадӣ, ай хизмат озод мешавед, 98 мераванд ё не ҳамин сол. Шумо худтон ҳисоб кунед, ҳамон рӯзе ки шумо 27 сола мешавед, аллакай аз даъват ба хизмат озод мешавед. Ҷафар нависонда: кай амнистия мешавад? Дар бораи авфи муҳоҷирон мо дина видео кардем ва фаҳмондем ки ҳозирашда ягон навигарӣ нестай, бародари азиз. Сахиҷон нависонда: акай Сормон, ман 2022 депорт шудам. Чӣ хеле проверка кунем? Як маълумот медодем. Барои ҳамаи линияҳоро мақсад аниқ ва дуруст дақиқ донистан, шумо шуғли аҳолӣ, ҷои шиноснома ва раводид меред. Дар онҷа ҳамаи чиша проверка мекунанд ва мегӯянд барои шумо ки кай кушода мешавад. Мақсад рафта кай метавонед, кай наметавонед. Зинда ва сарбаланд бошед. Видеои имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо nigaҳбон бошад.